салом алейкум дӯстони азиз, аз нағзани саломатии хубаи нуқтаи савдои зарин омадем духтаро. Марҳамат нигоҳ кунен ҳам қаддвойка ва тройкаи сабука ки тобистона овардаи хушрӯй ҳастанд ки ози то охира тамошо кунен. Нархошам мефаҳмонам. Ина киртоям ҳаст. Касе ки хоҳад биёен ай пеш бинен. Хоҳен доставкатон мекунанд. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 7 дарвоза, 3 қаттор нуқтаи савдои зарин. Ира бинен. Сабука кай материалошон двойка ё чанд сум будай? 250 сомон ай духтарако. Ина чанда расветка дура. Мана марҳамат хоҳишмандо 250 сомони двойкаи хушрӯ. Ина иглш иқабо фасон буда ина танада бинен духтаро чӣ хушрӯ меиста. Мана беримента мешава пуши беримента мешава ки пушен духтарако. Ира бинен беримен чӣ бо свободна хушрӯ буда касоне ки мисол танг намехоҳам пушидан. Мана беримишокам аҷоибот ина расветкашам хушрӯ. Нархаш 250 сомон. Обда намедроя. Ассалому алейкум ҳамватанони азиз. Ман Юсупова Ситора, элитни директори компания Фаберлик, оиладор соҳиби 3 фарзанд. Айни ҳол худро яке аз беҳтарин хушбахттарин зани тоҷик мешуморам. Ман 2 сол пеш дар компания Фаберлик кор ва фаъолиятро оғоз кардам. соҳиби хона ва мошини дилхоҳ шудам. Имрӯз бошад кору ройгон ба ҳар як зани тоҷик меомӯзонам. Кадоме ки дар командаи ман муваффақ мешавад ва ба қуллаҳои баланд мерасад, аз номи ман тӯҳфаҳои қиматбаҳо дода мешавад. ман дар компания Фаберлик дар муддати 2 сол зиёда аз 6 чек ба даст овардам ва соҳиби бисёр ифтихорномаҳо шудам. барои дар ин компания муваффақ шудан маълумоти олӣ лозим нест. забони русиро ҳам донистан шарт нест, занои меҳрубон. марҳамат, кадоме ки хоҳиши кор кардан дорад, дар васиёти ман нависен, якҷоя кор мекунем ва муваффақ мешавем. Прямо пришла на сцену. И сейчас я вас приглашаю наставника, у которого такие классные люди. Ситора Юсупова, пожалуйста, встречайте. Бриллиантовый директор компании. А прошлый раз Мана инаи моделшам диден духтаро. Чӣ фасона иш бо тройкаша я? Мана. Тройка чанд сумай? Ина тройкаям 250 сомон ай духтаро. Инам ҳами хел фасон меиста. Ина материалш паплинай тройкора сабукак чанд расветка дура. 250 сомони. Иш двойка аям, бад бо двойка омадагиай 200. Двойкош духтарако 200 сомон омадагиай. Духтарако и 250. Мана бахшиш и 250 сомон будай. Ана 200 сомоношам ҳастай дар рафти навор бо 200 сомоношам мебинем. Ана нигоҳ кунед тройка и тройкошам хушрӯй сабукак паплинак нархаш 250 сомони. Мана расветкои фасон дора. хоҳишмандо ҳатман омада ай пеш як бор бо борошона тамошо кунен. боварӣ дорум махқултон мешава. ина нигоҳ кунен. ира бинен иша ҷудогона хича метонен пушен. хоҳен мисол тройкаша мепушен. хоҳен двойка бар ин мепушен. беҳад фасонакан. ана бад инаи двойко ҳаста. ё чанд сомон? ана ина 200 сомон. аҳа. инаи моделошам 200 сомон паплинана ёш. ёш 250 будан. ҳозир 200 сомонӣ шумода пешниҳод мекунанд. биёен паплини белмандо, паплини ғавси хушрӯ. размерош стандартниянд духтарако. ҳамаи размерора меёбен. мана дигар расветкооша метавонед нависен, суратора мепартоянд. ба ҳазур бо тамошо карда интихоб кунен. ана ҳозир бо двойка ҳаст, ушам нишон метавон бинен. ина двойка духтарако. иш чанд сумай? ана ин моделош 220 сомон. ёям паплинаки сабуки хушрӯ. ишам 220 сомон. ина духтаро ё байлшмерка будай то 56 58 60 ҳастай да баъзеош. хулас паплини сабукаки хушрӯ. касе ки двойка гирай ҳатман биёен ай пеш бо тамошо кунен ё ки нависен сурат мепартоян интихоб кунен. ин ёш бо дарозая. инаи почоошам ҳамранги хичай 250 сомон хушрӯ сабукак паплинакшам фасонакае то 60 размер ҳастай духтаро. нархшон 250 сомон. ана ино 150 я? инаи сафедчам хушрӯс ё сафедаш. хулас биёен духтаро ай пеш бо тамошо кунен. боварӣ дорум махқултон мешава. и 150 сомон бисёр ай. нигоҳ кунен да ина қисми болора ҳамаш 150 сомони ай.
диден инами боло ҳамаш 150 сомон нависен шуна сурат мепартоянд туна то унами охира 150 сомон ана бад двойка обманка омадагиай и тигма будай пешаш кушода намешавад диден гили ипек нархаш чанда 220 сомон чанд та расветка омадагиай духтаро марҳамат ина расветкоша бинен иқа расветка чои фасон доштай марҳамат ина 220 сомон паплини сабукак ина размеро 58-60 ҳастай касе ки размерои калон мепурсед ина двойкаи хушрӯ размерои калон омадагиай ба духтарако нигоҳ кунед анаи киртапочаи доинга сабукаки хушрӯ и чанд сомай 150 сомон фасонакай марҳамат то 56 размер ҳастай и подразкови ам дора на размерои хеле майдашам ҳастай ина киртапочаи арзон дар кор боша биёен иқа хушрӯай киртапочо ина чанд та расветкаи фасон ҳатман фасонак омада ай пеш тамошо кунед иёям ҳами 150 сомонам ман ҳамаш гули ипек доинг гули ипек киртапочои фасон ё то 52 будай размеросон у тигр чи анаи тиграш бинед қабу фасонак иам киртапоча 150 сомон то 54 размер ҳастай ина ё чи киртаян кахшутофтестай анаи платиошам фасон ҳозир мебинем духтарако ина кирта гирифтагӣ набошед пеши анамин нуқтаи савдои зарин биёен бозори корвон тарафи тиллобозор ина и раскрушения диден духтарако тарафи тиллобозор ҳафтум дарвоза сеюм қатор марҳамат 220 сомон ай нархшонам нархи хуб ина расветкоша бинен бо чихел расветкош фасонай паплинакаш ғавси хушрӯчай мана хулас биёен бо хутон ай пеш тамошо кунен ишқи мулоимакае баданаи доингай духтарако нигоҳ кунен чихе хушрӯча духтагиай нархаш чанд сомайра 200 сомон паплини доинг сабукак мулоим то 58 размер ҳаст ина расветкоҳош ҳатман хоҳишмандо метавонанд ки дархост кунед доставкатон кунанд беҳтарин моделояй агар наворда духтаро хушрӯ тамошо карда натавонистен рангора надиден пас ҳами хоҳаракда худашда бинависен ина рақамош ҳаст нависен суратоша мепартоя ба ҳазур тамошо кунед иш боиқа хушрӯ и чанд сомай ина турецкий стил 250 сомон беримед мешава беримед ина бинед чихе кушоди хушрӯ будай 250 сомон ина расветкошам аҷоибот размеро чӣ хелан ино стандарт мебудиянд духтаро размерошон то 56 размер мешава паплини сабукакай марҳамат худаш тоқа ана ё киртои дуроз ана ира бабинен духтаро ҳоҷиёна мепурсанд ҳастай и чанд сомай 200 сомон марҳамат паплини сафеди хушрӯ доингай ана бад ипек дорана ипекои хушрӯ доранд и чанд сом и 250 сомон ипек ҳоз дигар моделошам нишон метем ина нигоҳ кунед ино ваян ипекои итальянка духтаро материалошон аҷоибота ҳеҷ намешавад 250 сомонай беҳад хушрӯанд мана ҳам материалош мулоимай фасонай ҳам стилошон хушрӯи бадан анаи варианташ бошад 280 сомон иам баяя итальянка хушрӯчае духтаро ира бинен духчам хучам ҳам украшенияш размераш то 58-60 размер ҳастай духтаро дарақат ҳам расветкои беҳтаринай ина ин моделаш 280 я анаи моделаш 280 сомон савзшам хушрӯ розовишам хушрӯ ина нигоҳ кунед инаи 300 сомонашай ибо хушрӯча марҳамат сангчошам фасон хучонам аҷоибот итальянкаи хушрӯи бад духтарако марҳамат хоҳишмандо
ана нигоҳ кунен иҷада инчунин ҳастай анаи модело иёра бисёр пирсида буден духтарако мо ҳарирша нишон додем идаф паплинаш омад сабукаки тобистона ҳамқа духташ хушрӯя духтарои духтози мода шидагиай хит продаж да инстаграм рафтестай нархи ино чанд сомон 250 сомон паплинакшай то 60 размер омадагиай мана то 60 размер омадагиай духтарако бо дили пир метавонед аз ино дархост кунед 46 сар мешава то 60 размер ҳастай мана расветкаҳош мана и гулоша бинен бо и гулош чихе хушрӯ мана доингана материалошон мана диди доингои хушрӯ комбахглакай ҳамаш бо гулошон комбахт анаи касе ки тигра нағз мебинайна тигроша боша диден чихе баёи хушрӯ омадай расветкои хушрӯ омадай ай тиграм хулас пушаймон намешен духтарако ҳатман нуқтаи савдои зарин биёен баъд анаи куртои румолдор омадагиай новинка сабукак 200 сомона мана двойка 200 сомон расветкои хушрӯ пахтаги тоза ина расветкаоша бинен чиқа бо расветкаош фасонай мана хоҳишмандо ҳатман биёен бозори Корвон тарафи Тиллобозор 12 вай тарафи Тиллобозор духтарако 7 дарвоза 3 қатор нуқтаи савдои зарин ана қисми боло акция кардаган платёи болора диден хушрӯан 150 сомонӣ кардаган ози иҷада куртои фасон бисёрай балшмерка то размери 62 нархиш чандай ва ира бинен духтарако хушрӯа материалаш 150 сомон мана марҳамат размерои балшмеркаи хушрӯ то 62 размер ҳастай 150 сомонӣ ҳатман биёен ай пеш бо хутон бинен духтарако чанд расветкаяй баъд доинганамаш ина доингои хушрӯан расветкора бинен ка хушрӯай агар дар навор хушрӯ надиден нависен шона расмошона равон мекунан баъд интихоб кунен ана баъд бо ҳаст паплинакои фасони дига ё бо туркӣ будиян духтаро нархшон 120 сомонӣ нархошон чандта гул дора ина диден гулакои фасон доран айсиваш то 52 ҳастай мана ҳамаи размеротона метонен ки биёвен духтаро марҳамат ҳам ин намуда ҳам ташкентиш ҳаст ҳам туркиш ин моделиш турецкишай духтаро гулора бинен охиқа хушрӯай 15 расветка будай духтарако ина кадом расветкае ки шумода дар кор мешава анами нуқтаи савдои зарин биёен ҳатман ки пайдо мекунен двойкаи сарафандор духтарако нархшон чандай 120 сомон акция шидай ина нигоҳ кунен акция шида 120 сомон шидагиай мана хоҳишмандо чандта расветка доран 120 сомон сарафанчики сабука касида дар корай 120 сомонӣ метонен ки харидорӣ кунен дар нуқтаи савдои зарин мана и моделоша бинен иша бинен майдаглакан инаиш паплинай диден хулас куртои фасон овардагиай нуқтаи савдои зарин инчунин ваёям ҳастанд платёям платя чандай ира бинен духтаро 120 сомон мана расветкоша бинен бо чихе расветкои фасон овардай ҳамаш 120 сомонӣ мана беҳадам интихоби зебо баъд нархи хубтарин 120 сомонда ҳамаи анами намуд куртои фасона инами рангоша диден 120 сомонӣ кардан диден сабукак ана куртоҳои 100 сомона куртапочаан 100 сомон сангошам тозаяй материалшам хушрӯвай духтарако ина бинен ҳамаша 100 сомон кардагиан кадомеша мегирен 100 сомонӣ инай дарозош поча надоран духтаро ана калтатаракош куртапочаян ина дарозошам ҳамихел 100 сомон бо биёен ина интихоба бинен чихе бисёрай духтарако куртои 100 сома беҳад зиёдай ина ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен 100 сомон
мана кадомеша ки мегирен ана микрто акцияда 100 сомонӣ барои шумо пешниҳод шудагиай. Ана иёра бинен духтаро чихе фасон болопушои ипек итальянка гишай духтарако сифати беҳтаринаш бо ҳамқа сангчадори хушро 300 сомон дар нуқтаи савдои зарин. хоҳишмандо вайда танада бо аҷоиботай нахичон пуштагиан бинен пушташ бо сангчадорая мана марҳамат 300 сомон беҳадам хушрӯча. мана чӣ ранге дар курайтона чӣ размере дар курайтона метонен ки аз анами нуқтаи савдо пайдо кунен. рақамашонам ҳаст дар рӯи экран нависен шумода мефаҳмонанд доставка доран. диден духтаро аҷоибайда остиношон инам хеле духтаро хеле кушод нест ҳамхе резинкадор хушрӯ метава бисёро ҳами стила мекованд анами ипекода омадай ҳами стил ба ҳазур биёен айпеш бо тамошо кунен. хулас дӯстони азиз бо ҳамин набори имрӯзаи мо ҷамъ бас мешавад. хайр саломат бошед.